салом тамошобинони иззатманд, мо гурӯҳи эҷодӣ имрӯз ба студия даъват намудем. Камолзода Ёқубҷон, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ. Ёқубҷон, дуруд ба шумо. Ассалому алайкум. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Рафаскам. хуб, Ёқубҷон, ман фикр мекунам ки бисёриҳо шуморо мешиносанд, чун ғолиби озмун ҳастед ва шояд нафаре бошад ки шуморо бори аввал тариқи телевизион мебинад, пас барояшон худатонро хубтар муаррифӣ кунед. Ман Камолзода Ёқубҷон, хонандаи синфи нуҳуми муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 20 дар ноҳияи Шомонсур мебошам. Ташаккур, Ёқубҷон, ва бигӯед ки чӣ сабаб шуд ки шумо дар озмуни илм фуруғи маърифат иштирок намудед ва албатта таваҷҷӯҳи хоса ба самти ихтироъкорӣ ва навоварӣ равона кардед? Якумаш вақте ки ман ватани худамро Тоҷикистонро мебинам, мехоҳам пеш барам. Барои ҳамин ман ихтироъкорӣ ва навоварӣ интихоб кардам, то ин ки ихтироъ кунам ва Тоҷикистонамро пеш барам. аҳсан ба шумо ва бигӯед ки шумо тӯли чанд сол дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат иштирок намудед? Ин якум бор буд ки илм фуруғи маърифат ман иштирок кардам. яъне шумо тавонистед ки дар соли аввали иштирокатон дар озмуни илм фуруғи маърифат сазовори ҷои намоён, яъне ғолиби ин озмун, ғолиби ҷои дуюм гардед. Бале. аҳсан, воқеан ҳам ҳар нафар наметавонад ки дар соли аввал ғолибиятро ба даст биёрад. аҳсан мегӯем ба шумо ва бигӯед ки шумо то ба ҳол чӣ қадар ихтироъ доред? Ин якум ихтирои ман буд, зеро ҳол ки ман якум бор дар ин озмун иштирок мекунам ва ин ихтирои ман маҷмӯаи сайёҳии балиҷавон номида аст. офарин, яъне ин маҷмӯа ҳамон маҷмӯаи балҷувон бошад, маҷмӯаи сайёҳии балҷувон, ноҳияи балҷувон? Инро бале, ин маҷмӯа дар балҷувон сохта мешавад. беҳтарин. хуб, шумо чӣ нақшаҳо доред барои идомаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ? Дар оянда ман медонам ки боз дигар озмунҳо ҳастанд. Барои ҳамин ман ин маҷмӯаро дар дигар озмунҳо ҳам истифода бурдам. хуб, дар баробари ин маҷмӯа шумо боз нақша доред ки дигар чизҳо ихтироъ кунед ва ин маҷмӯа то ба ҳол чӣ натиҷае додааст ба шумо? Бале, ҳозир ин дигаргунӣ ҳам ҳаст, дорад. Ин то охир ҳозир сохта нашудааст. Дар ин ҷо мо ҳам навгунӣ мекунем, ҳама ба вақташ. офарин ба шумо Ёқубҷон, ва чӣ хел ҳамин фикр дар саратон омад ки шумо ба маҷмӯаи сайёҳии балиҷавон оғоз кунед, яъне макети онро бисозед? аввалин барои чӣ ман макети худамро балиҷавон ном кардам? Бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон соли 2001 барои барқарор намудани анъанаҳои қадима ва пайдо кардани ҷойҳои нави корӣ, ноҳияи балҷувонро ноҳияи сайёҳӣ эълон намудааст. аз ҳамин сабаб ман макети худамро, лоиҳаи худамро балиҷавон ном кардам. беҳтарин. чӣ сабаб шуд ки шумо ин макетро сохтед? Масалан, шумо гуфтед ки балиҷавон аз ин ҷо бармеояд ки ин яке аз минтақаҳои сайёҳии ноҳияи балҷувон аст. бале, бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле гуфта будам, эълон намудаанд ки балҷувонро сайёҳӣ кунем. аз ҳамин сабаб ман барои ҳамин балҷувонро интихоб кардам, зеро ки дар он ҷо боду ҳавои тоза, гиёҳҳои шифобахш, шаршараҳои зебо дорад. беҳтарин. хуб, дар бораи ин макет биёед барои мо маълумот бидиҳед. чӣ хусусиятҳоро дорад? лоиҳаи ман, макети ман. аввалин чизе ки дар назди чашмон меояд, ин тараб меҳмонхона ҳаст. меҳмонхонаи ман аз 5 ошёна, як таҳхона ва айвон иборат аст. дар айвон тарабхона ҷойгир аст. болотар мо дуюм меҳмонхонаро мебинем. камтар онсутар мо нергоҳи барқиёбӣ, яъне ГЭС-ро мебинем. нергоҳи барқиёбӣ ман чӣ тавр кор мекунам? аввал дар обанбор об ҷамъ шуда, вақте ки об нуқтаи даркории худашро мерасад, бо ёрии қубурҳо ба чархуфалак мерезанд. чархуфалак дар навбати худ тоб хӯрда генераторро ба кор медарорад ва генератор қувваи барқ истеҳсол мекунад. бо ҳамин қувваи барқ ман лоиҳаамро таъмин намудам. обе ки барои генераторро ба кор даровардан истифода бурдаем, дар навбати худ шаршара табдил медиҳанд ва дар охир ҳавзи шиноварӣ. беҳтарин. дар охири тарафаш мо ду хоначаи таҳқиқотӣ мебинем ки ин хоначаҳои таҳқиқотии институти геологияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ин ҷо олимони ҷавон омада таҳқиқотҳои худашонро гузаронда метавонанд. беғайр аз ин хоначаҳо барои кӯҳнавардон мебошад. зеро ки дар Тоҷикистони мо кӯҳнавардон ҷои кӯҳнавардӣ кам ҳаст, ман аз ҳамин сабаб ҷои кӯҳнавардон ҳам сохтаам. дар ин ҷо онҳо асбобҳояшонро монда
омада гирифта ва ба боло баромада метавонанд. беҳтарин, офарин, фикри хело олӣ кардаед. Ва албатта оё боре мавриди таваҷҷӯҳи мардум афтид ин лоиҳаи шумо ва дар андешаи он фурӯ рафтанд ки ҳамин гуна маҷмӯаи сайёҳӣ дар ноҳияи Балҷувон бунёд кунад? бале, вақте ки ман дар осмони илм, фуруғ, маърифат иштирок мекардам, олимон ба як фикре омаданд ки ин лоиҳаи ман дар ҳамон Балҷувон бунёд карда шавад. Бунёд карда мешавад, зеро ки ман сари хосорро интихоб кардам ки дар Балҷувон ҷойгир аст ки ҳамин сари хосор ҷойи хубе ҳаст барои сохтани лоиҳаи ман. беҳтарин, дар ҳақиқатам хуб. ва шумо дар ин лоиҳа чиро ихтирои асосии худатон мебинед ё ин ки навоварии худатон? ихтиро ё ин ки навоварии асосии ман дар нергоҳи барқиёбӣ ҳаст. нергоҳи барқиёбӣ чаро аз дигарҳо фарқ мекунад? Якумаш дар қубур мебошад. Дар ҳамаи нергоҳи барқиёбиҳо аз як қубур иборатанд. Бо вақте ки як қубур дар он ҷо об мегузарад, вал ё ин ки осе ки дар байни ҳамон чарху фалак аст каҷу килед шуда, кори гейс ё ин ки нергоҳи барқиёбӣ бадтар мешавад. Аз ҳамин сабаб ман ду қубур кардам ки мувозинат мешавад ва кори гейс ҳам хубтар мешавад. дуюмаш дар он аст ки дубора таъмин пайдо кардани қувваи электрикӣ, қувваи барқ. бо вақте ки дубора қувваи барқ пайдо мешавад, ман ҳамин лоиҳаимро таъмин кардам. ва на танҳо ин лоиҳа, на танҳо меҳмонхона, балки ҳамон деҳаҳое ки дар назди Балҷувон ҳаст, мо бо қувваи барқ таъмин карда метавонем. аҳсан мегӯем ба шумо ва бинандагони азиз. биёед як лаҳза лоиҳаи Ёқубҷон Камолзодаро тамошо мекунем. як лавҳаи хубе пешниҳод мегардад. тамошобинони иззатманд, барномаи мо идома дорад ва Ёқубҷон бигӯед ки шумо дар баробари иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат боз дар кадом озмунҳо иштирок намудед? аввал ман мехостам дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок кунам, лекин аз ҳисобе ки ман кам китоб мутоила кардам, натавонистам. шумо ҳоло ҳам имкон доред, чун шумо дар синфи нуҳум таҳсил мекунед ва хело ҷавон ҳастед ва имкон доред ки пайваста китоб бихонед ва мутолиа кунед асарҳои адибони бузурги худро ва албатта дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст низ иштирок кунед. бале. хуб, бигӯед ки роҳнамои шумо дар ин самт кӣ ҳаст, ки шуморо ба озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат омода месозад? роҳнамои ман, устоди дам, модари ман ҳаст, ки аз аввал аз хурдиям ба ман хондан, навиштанро омӯхтааст. яъне дар ин лоиҳа низ шуморо кӯмак кардааст? бале, модарам. пас шумо тариқи телевизион ба модари азизатон чӣ гуфтанӣ доред? ман модарамро аввал раҳмат мегӯям, ки ин хел ба ман дониш додааст, тарбия додааст. агар модарам намебуд, ман намедонистам ки чӣ тавр ман инро бунёд мекунам, месозам. ин модарам буд, ки ба ман хонданро ва навиштанро омӯхтааст.
саломат бошед Яқуб ҷон. Дар баробари оне ки шумо ин лоиҳаро ихтироъ кардед ё ин ки навоварие дар ин лоиҳа ворид кардед, боз чӣ нақшаҳо доред дар ин самти ихтироъкорӣ ва навоварӣ? дар самти ихтироъкорӣ ва навоварӣ ман бо ин лоиҳа истода нестам ва дигар лоиҳаҳо ё ин ки дигар чизҳои дигар ҳам сохтанӣ ҳастам ки то ин ки Тоҷикистони худро ватани худро пеш барам. офарин ба шумо. Ва боз ҳам шумо гуфтед ки ман дар синфи 9 таҳсил мекунам ва пас аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ хоб ба кадом донишгоҳу донишкадаҳо хоҳиши дохил шуданро доред? баъд аз тамом кардани таҳсил ман мехоҳам ба Чин рафта дар донишгоҳи техникии яке аз донишгоҳи техникаҳои Чин таҳсиламро давом диҳам. чӣ тавре ки мо мебинем ин лоиҳаи шуморо воқеан ҳам меҳмонхона хело дар як сабку услуби хоса омода шудааст ва бигӯед ки дохили ин меҳмонхона чӣ гуна бошад ба андеша ва фикри шумо? нақшаҳое ки мо ин меҳмонхонаро сохтаем, дар даруни ҳамин меҳмонхона мо санаторияҳо, толори варзиш сохтанӣ ҳастем. беҳтарин. ва инчунин ҳавзи шиноварӣ низ дар ин ҷо мо мебинем ва воқеан ҳам ин ҳам як табиати ин гӯшаи диёрро хело ҷолиб кардааст ва ҳар сайёҳ метавонад ки дар ин ҷо дар фасли гармо шиноварӣ кунад. бале, ин барои сайёҳон аст. хело ҷолиб аст. хуб Яқуб ҷон, шумо дар фикратон чӣ хел омад ки шумо ҳамин нерӯгоҳро тавассути ду қубур омода созед? вақте ки ман хурдтар будам, дар телевизорҳо, дар филмҳо медидам ки ҳамин нерӯгоҳи барқобӣ аз як қубур иборат аст ва бо ҳамин як қубур он қадари зиёд қувваи энергӣ намедиҳад. ва ман фикр кардам ки намешавад ки ҳамин дуюм қубур дар тагаш ё ин ки дар болоаш ду тақсим карда ва ду карата шавад ҳамин қувва. ва чӣ хеле ки дида истодаем ҳозир агар ман гирён кунам, қувваи барқ зиёдтар истеҳсол карда мешавад. беҳтарин. ва воқеан ҳам ба андеша ва ҳамон нақшаи гузоштаи шумо ин барқ метавонад ки ҳамин гӯшаи диёр ё ин ки ҳамин ноҳияро аз барқ таъмин кунад. оё ин имкон дорад? бале, на танҳо ҳамин лоиҳа, на танҳо ҳамон ҷое ки мон меҳмонхонаҳо, хонаҳои таҳқиқотиро ва балки ҳамон деҳаҳое ки чӣ хеле гуфта будам дар наздикӣ ҳаст, онҳо ҳам бо қувваи электрикӣ таъмин намояд. воқеан ҳам лоиҳаи хело хуб ва ман боварии комил дорам ки шумо дар оянда дар самти ихтироъкорӣ ва навоварӣ боз ҳам кӯшишу ғайрати худро равона месозед ва дигар лоиҳаҳо ва дигар ихтироъкориро низ чикор мекунед, пеш мебаред. бори дигар мо шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва дар фарҷом шумо ба ҳама он нафароне ки мо шуморо тамошо карда истоданд чӣ гуфтанӣ доред? ман гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки як корро мо қабидем бояд ҳам то охир барем, на ин ки дар байнаш кардему гуфте намешавад бигӯем ки намешавад ва партоем ҳамин корро. мо бояд ҳам то охир ҳамон корро барем. яъне ба ҳар ҷое ки мо мақсад мегузорем бояд ки барои расидан ба мақсади худ, ба ҳадафи худ бояд ки мо кӯшиш кунем. бале, дар байни роҳ ҳамон коррамон напартофта то охир равем. офарин ба шумо. дар ҳақиқат ҳам чунин аст дӯстони гиромӣ ва бояд ки ҳар яке мо кӯшиш кунем ки дар зиндагӣ ба як комёбию муваффақият ноил гардем ва ба ҳамон мақсади гузоштаи худ бо як нерӯи бузург ҳаракат кунем. тамошобинони иззатманд, ёдрас мешавем ки ҳамсуҳбати мо буданд Камолзода Яқубҷон, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ. акнун мо дар ин ҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаҳои дигар тансиҳату пирӯз бошед. хайр.